ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 16 октябри соли 2021 1000 рубл 158 сомониву 20 дирам, $100 1128 сомониву 95 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаш мегарданд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 69 000 сомонӣ сар мешаванд. Хона аз шаҳри Душанбе бо нархи 70 000 сомонӣ ҳам ҳастак. Замин бо нархи арзон аз шаҳри Душанбе ҳам ҳастак. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, як додарчамон бо номи Имронҷон ба ёрдами мо сахт ниёзманд мебошад. Касали раки хун яъне лейкоз мебошад. Дар қараболои шаҳри Душанбе хувай ва барои сиҳатшавиш маблағи зиёд дар корай. Кадоме ки имконияти ёрдама дора, марҳамат, рақамҳои очаш дар рӯи экранай, ҳам Душанбе сити, ҳам Спитаменбонк ҳам ҳастай ҳамон номерода. Кадоме агар фораша метавона очаша занг зада кӯдака хабаргирӣ рава ба ница ва агар натонед ба картаи Тоҷикистон равон карда, метавонед ба номи очаш рой кунед. Олимова Балхия ном доранд. Пешакӣ занг зада огоҳ кунед. Биен бародарон, камеам боша аз барои Аллоҳ дуо кунем, то ки Имронҷон сиҳату саломат шаваю соҳиби имони комил ва умри дароз шавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ. Як дар хона 6 сотиқ замин, хона коробка мебошад, яъне беремонт. соҳибуш дастрочна сум дар корай, бояд суми банкатия барои ҳами фурӯхтестаиша. хона ҷойгир аст дар павароти Ёвон, ноҳияи Рудакӣ. Ягон мошинам боша алиши вариантоша мебинем, мега соҳибуш. ҳамаи ҳуҷҷатош 100%. нархаш бошад 69 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. Духонага квартира бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 7-уmu шонаи бинои навастройка. хона ремонти нав дорад ва нархаш бошад 165 000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Жилмассив ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, якум кӯча айраҳи калон то сари замина 2 километр мебошад. масҷид, мактаб, балница, магазино ҳамаш дар наздикиш мебошад ва то сари замина 2 роҳ ҳаст. якумаш аз Жилмассив, дуюмаш аз бозори Ховарон. аз Жилмассив 2 километр мебошад, ай бозори Ховарон бошад 1,5 километр. таксиҳои 5 сума то сари замина ҳаст. об свет дорад. нархи охираш 100 000 сомонӣ мебошад. дӯстони гиромӣ, илтимос мекунад соҳибаш фақат харидор занг занад. марҳамат, подписчики худ монад. дӯстони гиромӣ, документош 100% мебошад. то охири сола налогош супоридагиай. марҳамат. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе метавонед харидорӣ кунед. ягон хона созед, ин хеле арзонтартон мехалтад. дӯстони гиромӣ, марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. соҳибуш дастрочна сум дар кор шудагиай барои ҳами фурӯхтестаиша. Жилмассив бошад. дӯстони гиромӣ, кадоме надонад, аз Садбарг тарафи чораҳаи аэропорт меравӣ. аз ҳамон чораҳаи аэропорт боз рост меравӣ. территорияи 9 километр ва Жилмассив мешавад. территория бениҳоят обод мебошад. ҳама чизи лозимиро дорад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Химкида, район Сходня, кӯчаи Заводская. масоҳати хона 190 метри квадратӣ мебошад. 5 сотиқ замин дорад. 3 ошёнага ҳавлӣ мебошад. газ, оби гарм, оби хунук ягон проблема нест. ошёнаи якум аз 2 якхонага иборат аст. даромадгоҳи ошёнаи 2 ва 3 дорад. ошёнаи дуюм бошад аз 4 ҳуҷра ва 1 ошхонаву ҳоҷатхона иборат аст. ошёнаи сеюм бошад ҳоҷатхона, кухня, 2 ҳуҷраам дорад. истгоҳи автобус 150 метр дур мебошад. махоза, дорухона, мактаб 200 метр. фурудгоҳи Шереметьево 5 километр дур аст. ашан, электричка, хулас ҳама чӣ дар наздикиш мебошад.
хона ба 3 ҳоҷагӣ сохта шудааст. марҳамат дӯстони гиромӣ, нархи хона 16 миллион рубли рус мебошад ё ин ки $222,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд ва боз хотиррасонтон мекунем ки дар ин хона 4 оила озод метавонанд зиндагӣ кунанд. барои ҳар як кадомаш ҳама условияҳо таъмин аст, алоҳида даромадам дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom DJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудаки, Пештараленский район, деҳаи Шурчашма, Шурблокам меган ҳамиҷоша. 6 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад, калидор, баня дар даруншай, ҳоҷатхонаам дорад, ҳавлижда обам ҳаст. хонаҳо ҳамаш катур доранд, гирди замин фундаменти забор рехтагиай. нархи хона бошад 100,000 сомонӣ мебошад. фақат расход мега соҳибаш сум дар кор шудагиай барои ҳамин фурӯхта истаиша. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якум Советскида, 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 8 дар хона дорад, 2 ҳоҷатхона, 2 ошхона, 2 ҳаммом, 1 подвал, аловхона, дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. ремонташ миёна мебошад. хоная хидм ба кирпичи пухта сохтагиай. соҳибаш мегӯяд якум этаж, торш монолит, об свет доимӣ, канализатсия пайваст. ҳамаи шароити зиндагӣ муҳайё мебошад. суроғаш, якум Советский, кӯчаи Рустам Каримов 64/1. мактаб Садиқ бозорчи ҳамаш наздикай. чораҳаи Балиса, айтарафи Султони Кабир, якум кӯча мебошад, айтарафи чап охираш, хона айтарафи рост. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 сотиқ замин, 3 дар хона ҷойгир аст. дар Каратегинский, 3-юм кӯча мебошад. нархаш 70,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 4 сотиқ замин ҷойгир аст. дар дачаи Ветеран, боз 4 дар хонаи нидастроёнӣ дорад. нархаш 165,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. дар шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 3-юмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. назди роҳи калон ҷойгир аст ва парки навам дар наздаш аст. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. дар наздикиш мактаб, Садиқ, супермаркет, бозорчаи 34 ва ғайра. углавой нест, тип вагончик мега соҳибаш, доми панелӣ мебошад. нархаш 265,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 2-юмо шонаи бинои новостройка ҷойгир аст. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, автоцентр, саршавии бозори Корвон, пушти якум дарвоза. соҳибаш мегӯяд ки таъмир бо сифати аъло ва замонавӣ, канализатсия дорад. документош 100%. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархи хона 266,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳавлӣ мебошад. 3 сотиқ замин, 3 дар хона ҷойгир аст. дар Табачка, Гипразем, назди мошинбозори Пешина. боз алишам мешавад ба сексия. нархаш бошад 210,000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар пештара қурғонтепа духонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка хона бе ремонт мебошад. коробка соҳибаш мегӯяд ки бинои нави замонавӣ дар наздаш мактаб, садӣ, гимназия ва донишгоҳи носири хусрав мебошад. илтимос беҳуда занг назанед, харидор бошӣ занг зан ё дар ватсап навис, бисёр арзон намешавад, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 187 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар якхонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар тец шаҳри бухтар дар наздикиш бозорча, мактаб ва боғчаи кӯдакона қарор дорад. тамоми нақлиёт аз пеши хона мегзарад. илтимос харидори аниқ занг занад бо маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 239 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе аз 102 микрорайон сехонага хоҳиш кардан марҳамат. сехонага квартира бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои новостройка хонара ремонташ миёна мебошад ва шартнома қатъия яъне техпаспорт надорад, шартнома мебошад. нархаш 410 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар 102 микрорайони шаҳри душанбе. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ пештара колхозобод чорхонага квартира дар чорум ошонаи бинои советӣ мутаассифона масоҳаташ маълум нест. ремонт дорад, бо ҳама чизош қатъи фурӯхта мешавад. ремонт идеалне ба гуфти соҳибаш. об круглосуточния гарм хунук ҳамавақта ҳаст. ванна туалет алоҳида сехонагая чорхонага кардагиянд ва чӣ хеле ки дар сурат мебинед ҳамин тавр фурӯхта мешавад. хона ягон камбудӣ надорад. нархаш 220 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумада. худо нигаҳбонтон бошад.